тамошобинони азиз созед навзед саломатиё хубай духтарако ҷои апаё бида даем бори новинка бисёр омадагиай касе ки суроғашона намеёбанд як наворча мемонам тамошо кунен мефаҳмед хулоса ира бинен духтаро як зубнои пастаи атомӣ давои чанд дардай на танҳо барои дандон балки барои дигар бемориҳо ҳамчун мас шумо метавонед ира истифода барен бисёр фоидаоварай нархшам арзонай тамошобино корейская косметика дора ширкати атомӣ ҳамаи маҳсулотое ки ҳастай инҳо ҳам барои саломатии мо фоидаоваранд ҳам маҳсулотҳои косметикӣ дора духтаракое ки кор кардан мехоҳед марҳамат инами хоҳарак да бинависен дариҷа кор беҳад осонай дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен тамом маҳсулотҳошон випан гуфти гапо премиум классан сифатҳои беҳтарин дора натиҷа дора ҳамаш чӣ маҳсулоте ки мегирен натиҷаш ҳастай ина дар профессионални салоно аллакай маҳсулотҳои анамин ширкати атомира истифода бурдаистиян баъд инчунин духтарако дариҷа балото намесӯза аз ваняҳо намеафте дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен тамом касе ки кор кардан мехоҳад духтаро марҳамат анами хоҳарак да бинависен кора содда када шумода мефаҳмона регистратсия обучение ҳамаш беплай инчунин дар 2 ҳафта як маротиба маош мегирен ина духтаро касоне ки даромадгоҳи рақами 13 намедонанд духтарако ина бинен даромадгоҳи рақами 12 баъдан гардиш мешава ҳозир шумода нишон метиҳам дарвозаи 13 аз яктарафаи ҳамин бинояй дарвозаи 13-у 14 хулас ҳозир ман шумода нишон метиҳам барои духтарако бисёр менависанд ки мо намеёбем дарвозаи 13-ра имрӯз ман имкон гирифтум ман хе тасмим гирифтум ки вай кунам шумода пура нишонтиҳам тарзи ёфтани дарвозаи 13-ума даромадгоҳи 13-а тамошобино на марҳамат даромадгоҳи рақами 13 диден духтаро намедонам ин тараф офтобай навор чӣ хел омадестай ана даромадгоҳи 13 вақте ворид мегарден тарафи дасти рост духтарако мегарден мана аз дарвозаи 13 ки даромаден тарафи дасти рост гарден духтарако то охира ҳамин рияда меравен апаи обидара меёбен 8-ум қатор даяй 8-ум қаторай духтаро ина марҳамат бо навора тамошо кунед фаҳмо мешава бор беҳад бисёр омадагай баъд распродажора бинен чӣ хел зурай ҳамашон киртои қиматира распродажа шидагиай то охири навора тамошо кунед инора баъд ма якта ба якта бо шумода нишон метиҳам аввал новинкара мебинем баъдан бо распродажа хулас духтарако ина марҳамат киртои фасони новинка бинед чӣ хел гулакҳои хушрӯ мана нархошон чанд сумай духтаро 220 мешава оптумам доранд апаи обида оптумам доранд рақамашон ҳам мемонам касе ки барои савдо мегира марҳамат хичон кади гап занен ана духтаро ҳам пардор астай ҳам пардор мана биненда чӣ хел хушрӯ аҷоибот 220 сомонда метиҳанд духтарако эра бинен чӣ хел рангакои фасон омадагиай хоҳишмандо материалошон мраморнияй королевский мрамор меган беҳад блескаш тозаи хушрӯ мана ҳам пардор ҳастай ҳам бепар размерора ҳозир гуфтантуна духтаро 46-58 духтаро размер ҳаст чӣ хеле гуфтам новинка бисёр омадагиай духтарако марҳамат тамошо кунен то охири навора новинкаҳора бинен баъд бо ма шумода распродажаҳои 100 сомона нишон метиҳам инаи киртоҳоям новинкаяй мана гулакҳои фасон ҳозир абайҳои хушрӯмадагай костюмчаҳои хушрӯмадагай ҳамаша якта ба якта ма шумода нишон метиҳам ин нархиш чанда 200-190 метиҳанд 86 то 56 биёед остинакша нишон метиҳам ина духтаро остинашонам хелияй бантикдор
модели фасон ҳамаи ҳамин курто моделои озира беҳадам хушрӯ мана 200-190 сомонда метиан мана ина духтаро бо ранги дига диден ранги чихе хушрӯ диден размерошон ҳаст духтаро ҳози бори ки навай биёен ай пеш бо размероша бинен аҳа ина муча 220-200 метиан тона мана ира бинен бо чихе ранги хушрӯ духтуш фасон материалш аҷоибот материали нағз мана 4 та рангай духтаро ина бо анаи намуд сабз бирюзовый хулас духтаро 220-200 сомонда метиан ина мудуша аминое ки нав дидед и бепарошай духтарако хоҳишмандое ки пардор намехоҳанд аҳа о инаи земчукдораам хушрӯ бериментам мепӯшен духтаро чанд мешава 200-180 метиан духтаро мрамор мана вай гарданакшавам хе маҳкамаки жемчукдорай ҳо ана мира ина тамошо бино размерора як бори дигар аз 44 то 54 размер ҳаст фасонша бинен чихе хушрӯай рименча гирифтен агар кушоди хушрӯ меиста мана касоне ки бе римен пӯшидан мехоҳанд ина бинен анаи рангошай рангои фасонай мана ҳамашон рангои хушрӯ фаҳмо духтаро ё 160 сомон барои шумо 46-58 омадагай двойкаям ҳастай куртои дарозам ҳастай духтарако нигоҳ кунен духтаро ҳамаш то охира ҳам дарозай ҳам двойка мана 160 сомон нархи донаша гуфтестам касе ки опту мегира бо арзон меша иш чанд сумай инош 180 суман духтаро мана остинашон дигар хелайку ҳамино духтаро 160 сомонӣ и тарафш бошад 180 сомон беҳтарин аз 44 то 56 размер будай диден мана беҳтарин вариантҳо барои шумо духтаро дер накунен бо метавонен ай пеш омада бинен ана иное ки ҳамроҳи почаҳошон 160 сомонӣ духтарако ина курта поча аз инаи яки кашол буд ку диден почаш катибад инам ҳамхелай мана анамино ҳамаш курта почаян курташ кӯтоҳтарай мана ҳо дидестен ина қад то зонуай қадшон духтаро дарозишон то зонуро мешава брукошон намха кишотаки хушрӯ духтагиай сиёшам ҳаст духтаро касе хоҳишманди сиёҳай сиёҳам доран аз идвойко ҳам дарозаш ҳаст ҳам калташ кати почаш ана тамошобинони азиз аз корои дастӣ инаи рангои новинка омад бо размер катем бисёриё размерошона наёфта буданд марҳамат омадай 350 сомонай бо арзон меша духтаро қисми пешшам бинен кори дастӣ дора аз қафоям ҳам хел хушрӯ аҷоибот кардагӣ хулас ина рангошон касе ки ранги сафед мехоҳад мана сафедаш сангчиҳошон тозае духтаро аҷоибот кастумчае ки апаё бида пӯшидагиа беостина гози дар давоми навор нишон метиём медонем ки аллакай менависанд ки духтаро ки аз хичончи хелиай нишон метием новинка омадагиай тамошо кунен то охири навора ана ба духтаро ина сиёша бинем бо чихи аҷоибот размерошон беҳтарин размерои ҳамаш ҳастай размерои калон майда хулас миёед бо айпеш пӯшида мебинен мана талхабарга бисёр мепурсанд ина талхабарги аҷоибот хушрӯ дар кори дастӣ аз 48 то 58 ҳастай духтарако ана баъд анаи двойкора мехоҳам шумо да нишон тиём мана
ҳамаи рангҳои двойко омадаи духтарако 350 сомонан. ҳам киртоошон остин дарози хушрӯвай, ҳам абайҳошон. Диден? Мана биненда? Нами ҳамаш рангҳои нав. Аҷоибот. Киртаи амбарашкай? Киртаи ламиражай духтаро дигарош боша ваяй мрамор киртошон. Беҳтарин ранго доранд духтарако. Марҳамат, кирташа ҷудогона пӯшида метавонен, абаяшам ҷудогона пӯшида метавонен. Рангошон аҷоиб рангои хушрӯ. Ана баъд духтаро як намуди дига бо нишон метем двойка. Ям 350 сомонай. Мана ира киртош бе остинай духтаро. Киртои сафеди тунук. Абайҳошон боша намхе манжет доран остинош. Аз қисми пешу қафош кандакори гуфтестам гулкори дорад духтарако. Биненда чиқа хушрӯанд. Рангошон аҷоиб ранго. Литучи муш тухтагиай. Ана баъд духтаро Хурем Султон сабзш омадай. Ич 400 сомонай кори дастӣ. Мана Хурем Султон и киртаяй. Мана қисми қафош. Ана аз пешаш. Намино ҳамаш кори дастӣ духтарако. Мана аз пеш нишонтон тим. Ана қисми боло да боша. Диде ҳаму боло чанчтагиаш шифон не гирбишно. Духтаро гирбишно анау то 300 мешава. И гирбишинай рангенам куртои дастие ки кори дастие ки ман нишон додум рамр 350. Ино ҳаму чизан 300 сомонай бо арзон мешава. Ҳама хелаки материали вай гирбишин. Айна ин тараф бошад ҳам машон курто 180 барои шумо. Ҳам пардор ҳаст, ҳам бе пар хулас. Мана ина тамошобино спорт стилои новинка овардагиай апаёбида 250 сомония бо арзон мешава апаёбида бо арзон мешава. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯ. Э юбка дороям амин нархан. Ҳамаш духтаро бори новинка 250 сомонӣ. Ина мино ҳамаш бори новинка будай. Диден? 250 кадомеша мегирен материалш ғавсаки хушрӯвай. Мана хулас биен ҷоя паёбида. Касе спорт стил мехоҳад спорт стил меёба. Касе мисол кирта абайни мехоҳад абайни меёба духтаро. Ана ин моделшам фасона и чанд сомай? Ана и 220 сомонда метиан. Ям фасон ранг дорад ям сиёҳам дорад дигар рангам ҳаст. Ана хулас биёен бо ай пеш мебинен. Ана юбка доро ёшам ам хел нархш 250 сомон. Киртои утюг духтаро чанд сом? 200 сомона 180 метиан. Пешакоша аҳмиятен утюг духтагиай ай хели пешаки гирдакам доран. Мана пардорш ҳаст бе пар ҳаст. Мана рангошон бисёрай ҳама намуд ранг доранд духтаро. Мана хоҳишмандо биёен бо ай пеш бинен ҷоя паёбидара беҳтарин боро овардагиан. ҳозир боша ака духтаро бо якчанд намуди дигаша нишон метим. Ина дӯстони азиз аз ино мо пардорша нишон дода будем. Ина ей варианташ бе пар духтаро то 58 размер ҳастай. 220 сомонда метиан. Мана бинен чихе гулакои хушрӯ дора. хоҳишмандое ки мехоҳен ки остиношон пар дошта боша аввали навора бинед ина ранги хичон пуштагӣ пар дора. 200 сомонда метиан. Беҳтарин ранго размеро ҳамаш ҳастай. Мана хоҳишмандо биёен ҷоя паёбида касе да оптум дар корай марҳамат рақамошон ҳастай. Ина накитка духтаро накиткаи новинкае ки хичон пӯшидагиян дарози хушрӯ. Ина 250 сомон беҳад хушрӯ. ҳам сиёҳуш ҳастай ҳам талхабаргиш ҳастай. ана тамошобино хушрӯвай накитка ози қафошам нишон тенда ина духтаро то 54 ҳозираш да ҳаст то
60 рӯзои наздик мебиёяд. Дигар рангош ҳам мебиёяд. Бинед чӣ хушрӯ. Материалш аҷоиб, материали фасонай, ранги вилурои Туркияй. Мана. Аҷоибот. Биёен 250 сомон. Аҳа, беҳтарин. Ана тамошобинони азиз, анаи двойкаи новинка. Абая ҳамроҳи курташ. Курташ ҳам остин дора, кай ҷудогона пӯшидан метавонанд. Нархиш чанд сомон? 350 сомон, ду чиз мехарам. Пахшруае 350 сомон. Ина курташ ҳам ҷудогона метавонанд пӯшен. Ана абаяш ҳам дигар либосоям катишон мепӯшен хулос. Размеро ҳастай. Ана баъд абайни стил куртора шумо пурсида будем духтаро. Вай дафъаш ман нишон дода будам. Марҳамат. Чанд сомон? 220 сомонай то размери 60 мешавад. Тамошобино метавонед биён ай пеш бинен. Анаи двойкое ки машмода гуфтам куртош остин калтай намина миёянд. Мана кори дастиям 350 сомон. Қисми қафошам ам хе ҷада ҳар хегил дора духтарако. Ай пеш омадед бо мебинен. Аҳа. Ина до тарафо 200 миштаги духтаро. Касое ки тигр пурсидабдед як гала тигрои фасон омадай. Марҳамат. Размеро ҳастай. Мана. Размеро ҳамаш омадай. Метавонен бо биёен хушрӯ размерора аз пеш биненду баъдан харидорӣ кунен. Аҷоибот. И ду тарафаи духтаро касе намедона накидкаи ду тарафаи. Тарафи сиё ҳам баша мепӯшӣ. Ай новинка чанд сом? Анаи духтаро зимни вариантш омадаи накидкора. Мана. Ҳамчун абразец як ранг заказ кардагиян. Хоҳишмандо. Дигар размерош, дигар гулош мебиёяд, биёен 250 сомон. Зимни вариантш. Касоне ки халат пурсида буданд духтаро. Халатомон ҳам тамом шуда буд, омадай. Марҳамат. Касе ки халат пурсида буд, бо нависен духтаро. Марҳамат. Нархошон чӣ хеле халата? Духтаро халато 200 сомонӣ шудагиянд. Биён ай пеш бинен. Ё хушрӯи бад духтагияй солнышка духтаро кушод раскрӯшона места. 300 280 метиян. Мана. Як навор доштем апа ёбида хушон пӯшидаги будан. Ҳама пурсид барои ки танада аҷоибот места. Инаи варианти навш духтарако. Нархиш чӣ хелай? Ишам 300 280. Мана. Биненда духтаро чӣ хе хушрӯай. Ҳамаи рангош омадай. 300 280 сомонда. Ира метавонед ки харидорӣ кунед. Беҳтарин абаяҳо барои шумо размеро ҳамаш ҳастай. Тамошобино, ина як маротибаи дигар хушрӯ кадаи куртара аҳамиятен. Бақат нархошон 200 180 сомонда метавонед харидорӣ кунед ина рангошон. Мана поёнуш бепарпаракай. Аҳа, беҳтарин. Мана. Иёям 200 180 метияна? Аҳа. Фаҳмо. Беҳтарин. Ана духтаро распродажои 100 сомонада омадем. Инами курто ҳамаш куртои қимат будан. Аз сабабе ки размер мондагӣ нест духтаро. Якта дута мондагӣ ҳамаи инора распродажа кардагиян 100 сомон. Баъзеош 220 250 буд, баъзеош 180 буд. Ҳозир боша ҳамаи ҳамино 100 сомонӣ. Мана ҳаминҷа чизе ки мебинен материалои ғавсам, куртои ғавсам ҳастай. Мана диден анамино ҳамаш 100 сомонӣ шудагиай дар ҷои апаё бида. Бинен инаи кори дастиё духтаро дар хотир дошта бошед. 200 чанд буд? 220 буд. Ҳозир нархшон 100 сомон. ина духтаро иҷада бор бисёрай. Хоҳишмандо метавонен бо ай пеш омада хитон якта ба якта тамошо кунед. Мана
видеои мо 1 соата меша агар ҳамаям инора нишон тем. Хулас пушаймон намешавен. Аз пеш биёин беҳтарин картор распродажаштагиай. Распродажо доставка надоранд духтарако. Мана. Не, ино 180 метиам бори новинка. خلاص دخترکو با همین نواری امروزای ما جمع بس میشه و از جای پیابیده کسی دو نمیخواه کسی آبت میخواه هستی با نویسید با پره پیابیدهش مدام میفهمونه باقی سلامت باشه تا نوارهای آینده